доираи шоми 15 август вохӯрии сарояндаи маъруфи эронӣ табор Мансур Ҷаъфарӣ бо доираи васеъ хабарнигорону рӯзноманигорони тоҷик бо истифода аз хизматрасонии автобуси нахустини дуошона дар кӯчаҳу хиёбонҳои шаҳри Душанбе сурат гирифт. ساختارهای قدیمی میتونی همچین زیبایی و توجهی رو حس کنی. همه کار دستی است. همه کار دستی، خیلی کار دستی بسیار نفیس و زیبا. شهر ما تغییر یافته. خیلی همش ماشاءالله ساختمان سازی و رشد داره میکنه. тавре аз мушоҳидаҳояш ин сарояндаи маъруф изҳор дошт симои имрӯзаи Душанбе шаҳрро назар ба чанд соли қабл шинохтан намумкин аст, зеро сохтмонҳои азиме ки имрӯз ба назар мерасад чеҳраи пойтахтро зеботар гардонидааст. Намояндагони васоити ахбори омма якҷо бо ин сарояндаи машҳури Машриқзамин бо истифода аз автобуси духабата ба боғи фарҳангии Фаруғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ ташриф оварда бо сароянда суҳбати гарму самимиро оростанд. من نمیتونم حرفمو با یک آهنگ به مخاطبینم بزنم چون مخاطبین من انتظارات مختلفی دارن. تصمیم گرفتم یک سال و نیمی بیشتر فوکس کنم و فقط روی آلبوم جدیدم کار کنم که بتونم یه مجموعه‌ای رو از خودم بیرون بدم که امروز اون مجموعه رو ریلیز کردم. به خاطر همین یکم کمتر کار کردم در یکی دو سال گذشته که بتونم یه آلبوم بدم. تو رو هر کس که ندیده وصل خوبی تو شنیده ای تو یاس بی تحمل تو عزیز دلمی تو عزیز دلمی تو عزیز دلمی تن تو ظریف تر از گل تو عزیز دلمی تو عزیز دلمی تو عزیز دلمی. Мансур Ҷаъфарӣ яке аз машҳуртарин сарояндагони эронӣ мебошад. Аз насли нави сарояндагони эронист ки дар ҷануби Калифорния иқомат дорад. Ӯ яке аз беҳтарин намояндагони мусиқии муосир мебошад. Ба ҷуз аз Эрон, ӯ дар Тоҷикистон, Афғонистон, Ироқ ва Ӯзбекистону Русия мухлисони худро дорад. Мардону занон сурудҳои ӯро дӯст медоранд ва ин сурудҳо дар нишастҳои гуногун садо медиҳанд. ҷашни истиқлолият аз ҷумлаи санаҳои муҳими таърихӣ ба ҳисоб меравад, ки солгарди он ҳамасола дар пойтахт бо шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. 28-солагии истиқлолият низ дар шаҳри Душанбе бо баргузории як қатор чорабиниҳои варзишию фарҳангӣ, маърифатию зеҳнӣ ва оммавӣ истиқбол мешавад. дар ин замина бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ба ҷашни 28-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардид. яке аз бандҳои муҳими ин нақша чорабиниҳо ташкилу роҳандозии дуюмии фестивали тобистонаи Душанбе 2019 мебошад, ки дар доираи баргузории он корхонаву идораҳо, сафорату намояндагиҳои кишварҳои хориҷӣ, ширкатҳову тарабхонаҳои муқими шаҳри Душанбе иштирок намуданд. дар оғози чорабинии муовини раиси шаҳри Душанбе Мафсума Муинӣ табрикоти раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро дар бораи баргузор намудани фестивали тобистонаи Душанбе 2019 ироа намуд. пас аз расонидани табрикоти раиси шаҳри Душанбе вобаста ба баргузор гардидани фестивали тобистонаи Душанбе 2019 аз осмон парашютистон бо ҳаракатҳои мавзун ба макони баргузории чорабинӣ фуруд омада хотири ширкаткунандагонро шод намуданд. Ассалому алайкум, ман Ферӯз аз Самарқанд омадам. Якум бор омадам ин фестивал ва бисёр хушҳол шудам. Хеле зебо. Интури фестивалро надидам, яъни якум бор. Иншоаллоҳ соли оянда бо гашта мебиём Душанбе. Парчами миллии Тоҷикистон хеле калонтар аст. آدمای خیلی خوب هستند.